Эй, оча брен ман рӯза наме. Ай падар, аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Ман нав ба сар шумо рафтам, падар, тоқию ҷалаки макун. Аромӣ ва дузду ғару шавгарду қиморбоз доранду ба ман роз. Э бача, ту намеои Россия, ки мардум мирзотро кофтаи сарам ба номи Худо, аблаҳ саг шуд, намео хизмат брай. Мо рафте хизмат ки омадем ба номи Худо. Зан ва мард ба монанди ду чархи пеши мошинанд. Якташ ки кафид, дигариш бе ҳеҷ ҳаракат карда наметавонад. Барои ҳамин, родной ҷон, дониста буд, ки ҳама вақт як запаска доштан ҳатмӣ аст. Ҳамиққа духтари хушро қода нос мекашад. Ман бо ин ба гул омадам бӯре. Яка масъалаша ту извини, родной. Просто, просто. Бисёр фикр накунем. Вақтон чойникурам ки тест тамом мекунӣ. Чи вариде? Чи бачаи ҳамон корд ҳала. Клип ҳала ҷаҳонгир дорад. Чика ахири корд шаван ку як чиф кардан ва ба ӯ кунам. Документотон проблема дора, бародаромон кӯмак мекунанд. Ба ягон ҷо рафтан дар кор нест, аз дари хонатон шуморо омада мегиранд. Ба мошинои замонавӣ комфорт шуморо ба сарҳади Қазоқистон бурда, документотонро тахт карда меоранд. Сафари бехатар, бароҳат кафолат медиҳем, чунки бародаромон таҷрибаи кории калон доранд. Ҳар рӯз рейс ҳаст. Бо агар айноми канали мо гап занед, Ҳазл Шоу, скидка мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экран ва дар комментария. Брат, 10 сол пеша ба ёд биёр, чӣ хел рӯзои қин доштем, а? Мағрур машав бо ин молу давлатат, иморату хонаҳои серқават, аввалу охири ту ҳаст як ҷасад. Э бача, несте фикр карда, мошиноро намешӯем. Ина мешӯем, ака. Э, ман ина мешу. Ина ман мешу. Э бача, э биё, ақалан ҳамиҷа биё, ҷанг накун. Ҳамин матлаб инҷа. Э биё, э. Бушу, чанд сум зади ирӯз? 20 сум. Ҳеҷ дар ба 30 сум задам. Ҳозирони гироми қадр, ман барои шумо аввалин смартфони тоҷикиро тақдим мекунам, ки номаш Манфон. Манфон мисли дигар смартфонҳо дорои Wi-Fi, Bluetooth ва режими занак ғамнате мебошад. Ҳамчунин камераҳош искусственный интеллект доранд, ки шумо вақте сурат мегиред, автоматически фотошоп мекунад. Новобаста дар кадом ҳолат, новобаста чӣ хел набошад, автоматически ҳамаша рост мекунад. Медонед чӣ? Ёли ҳамаш не, мо даже овози будильникша дигар кардем. Боз яки клиентои мо 10 минут барвақттар аз хоб мехезанд. Медонед чӣ? Шиёри мо Манфон дигар телефонро Ман нафаҳмидум, ӯ кӣ буд, катиш салом кардӣ? Уф, азиз, биё сар нака, бояд соати дигарро фаҳмондан дар кора, ки ту кӣ. Чӣ гуфте? Такрор кунед, такрор кунед. Занак, наи iPhone 15 Pro Max айт, инаи пулорам айт. Занак, ту проверкара гузаштӣ, ман миллионерам. Занак, даберам хидмора вертолёт задорам, бихе мерем Дубай. Ма хестагиё. Занак, бихе мерем Дубай. Ма хестагиё, охи рафтем. Занак, бихе. Ма хестагиё. Э занак, бихе, бихе, занак, бихе. Эй, хе, кор да дерши. Go, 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 shawty. It's your birthday. We gonna party like it's your birthday. We gonna sip Bacardi like it's your birthday. And Ҷаҳонайма. Ассалому алайкум. Ту кӣ ҳастӣ? Ман делфине ҳастам. Ҳо, бошед, якдигарро дашном накунед, ҳушёр шавед, ҳама вақт. Одам шавед, инсон шавед, дар сафи ҷавонмардон бошед. Делфинам гав мезанад. Изо намекаши бародаре, айба намедонӣ дар моҳи шарифи Рамазон. Айба э, айб. Тоба. Э, бача, берӯз бишед! Салом алейкум, ҳамсоя. И овози ова ё ки овози ҷӯшидани шӯрбои гӯсфандӣ, ки қабрға дора ку, устухонша мебардорӣ, гӯштирхе меғалта, карчикаша хе ду булак мекунӣ, ки ранги воздушный шоколади сафед хе об мешава, нав хе савзиша. Э, ҳамсоя, мамайли, ма иҷа перепись гузарондестам ку. Ҳамсоя, чӣ пухтиянда ифторина? Якметажги шӯрбо пухта, деметажги картишка, хай семетажги ба умеди якметажги ки та хонашон бихӯра. Ту ба фикрам ҳамҷода ош пухтая, оши говӣ, ки салони бодринг дора, отдельно ай бозор салати капустагӣ, ки бо хеле морковный салат дора, он хеле қади, ба фикрам он серсабзӣ, ки ба даст метонӣ хӯрдаам. Э, ҳамсоя, биё, бега миёи хонатон, ай бӯю абхотат қади мезанимон. Ин магазинотон дар ҳақиқат туркия нака? Бале, бародар, наход ки мо тура дурӯғ бигӯем. Туркӣ тоза, дурӯғ бигӯм, куршам. Гап нест, акаҷой, накардам. Э, и кур шид ку? И бародар кур нашид, и просто надидестай. Э, охе, бача, кур шид, надидеса? Хта чӣ дурӯғ мегӯем, бародар? Дурӯғ бугум, ганг шам. А, скидкаш қад чанд сум шид? Ай, ганг шидӣ? Вақте архитектор мегӯяд, ки ҳамин чуқуршо чуқур биканем, котлованша, котлована чуқур биканем, ҳамин мо мақсад кардем, ки ҳамин намешавад, ҳеҷ туғрӣ намегӯи, ҳамин намешавад, ки ҳамин котлована наканем, ҳамин дома сара заем, болои замин ҳамин бардоремеш. Хуб, этажи нест, ҳамин сездаҳ, 13 этажа, ҳафт дастхати чиз дар кун, бо дарам ҳамин сохтмон, мо хок намо куҷо мебарем? Сохтмон дарам соз мешид, бовар камера ҳеҷ туғрӣ нагарам. Масъала мега 30-40 метр букан, ҳеқа чуқури бад меканем. Мегум, падар, яке мегум, Аргентина набурем, бо барои мегум, наканем котлован. Девонаи, кадом одам дома бе котлован сохтаи? Якта мусулмонам чӣ? Бумон. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта, райдер ванилем падарка да дуруни торта. Басои бузбала, баробари гӯш кардани рап, наҷум ба кала, адреналин дар мағзи сарам, баробари задани бит.